бахшида ба соли футболи оммавӣ дар тоҷикистон, соли бозиҳои финалии ҷоми ҷаҳон дар Бразилия. Дар фаззои хонадони шумо барномаи гол аз телевизиони Сафина. ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. бахшида ба эълон шудани соли оммавияти футбол дар кишварамон, телевизиони Сафина баҳри ташвиқу тарғиби ин бозии зебо ба таваҷҷӯҳи шумо барномаи голро пешкаш мекунад. мо ҳайати эҷодии барнома тамоми имкониятро истифода мебарем ки дар намоиш ҳама паҳлӯҳои футболи тоҷикистони ҷаҳон баррасӣ шавад ва шумо тавонед аз барномаи мо маълумоти саҳиҳу амиқро дастрас кунед. солҳои ахир таваҷҷӯҳи ҳукумати мамлакат ба бозии футбол бештар гардидааст ва соли оммавияти футбол, рушди футбол эълон шудани соли 2014 тадбири судманде барои ривоҷи равнақи ин бозӣ дар тоҷикистон хоҳад буд. ташрифи президенти Федератсияи ҷаҳонии футбол Йозеф Блаттер ба Тоҷикистон маҳз ба хотири соли оммавии футбол эълон шудани соли 2014 дар кишвари мо арзёбӣ мешавад. ҳамасола барои рушду ривоҷи футбол дар ҷаҳон ин ташкилоти бароманд маблағи ниҳоят зиёд сарф карда ба федератсияҳо кӯмаки худро мерасонад. дар вохӯрӣ бо президенти мамлакат ҷаноби Олӣ Эмомалӣ Раҳмон, Йозеф Блаттер эълон шудани соли футболи оммавӣ дар Тоҷикистонро иқдоми шоистаи дастгирӣ номид. бо кӯмаки молиявии Федератсияи ҷаҳонии футбол майдони варзишгоҳи марказӣ замонавӣ шуд ва пеш аз оғози вохӯрӣ барои суперҷоми Тоҷикистон он расман ифтитоҳ ёфт. дар ин замина боз майдони тамринии варзишгоҳ ҳам мавриди истифода қарор гирифт. ба маънои дигар қадамҳои аввалини устувор дар соли оммавии футбол гузошта шуданд. кӯдакону наврасоне ки қадамҳои аввалини худро бо эҳсоси ширини ғамхорӣ ба майдони бозӣ мегузоранд, ин лаҳзаҳоро фаромӯш нахоҳанд кард. федератсияи футбол паи пиёда шудани ин лоиҳаи азим заҳмати зиёдро ба дӯш дорад ва умед ҳаст ки тамоми ноҳияҳои наздику дур аз он бо манфиат истифода мебаранд. шанбе мунтахаби футболи кишварамон вохӯрии таҷрибавии худро бо миллипӯшони Афғонистон дар варзишгоҳи марказӣ доир кард. муҳсин муҳаммадиев, сармураббии тими мунтахаби Тоҷикистон, дар заминаи баргузории ин дидори дӯстона аз лад бардоштану дар бозӣ ширкат накардани чанде аз бозигарони бомаҳороти кишвар нигаронӣ кард. ин бозии ҷолиб бо натиҷаи 1-0 бо пирӯзии футболбозони тоҷик ба поён расид. гузороши мо дар ин бора. дастаи мунтахаби Тоҷикистону Афғонистон дар ҳоле вориди майдон шуданд ки аз ин пештар бо ҳам 4 маротиба рақобат доштанд. ҳанӯз дар бозии аввали дӯстона 9 ноябри соли 2005 дар шаҳри Душанбе футболбозони тоҷик бо натиҷаи 4-0 пирӯзӣ ба даст оварда дар дидори дуввуми худ дар бозиҳои ҷоми даъвати Конфедератсияи футболи Осиё дар Ҳиндустон соли 2008 футболбозони Афғонистонро бо ҳамон натиҷаи 4-0 шикаст доданд. сол аз сол ҳунарнамоии футболбозони Афғонистон рӯ ба беҳбудӣ мениҳад. даъват шудани мутахассисини аҷнабӣ, аниқтараш олмонӣ, ба бозии футболбозони афғон навгонӣ ворид мекунад. соли 2010 дар варзишгоҳи шаҳри Душанбе тими Тоҷикистон танҳо бо натиҷаи 1-0 дастболо шуд ва соли гузашта дар шаҳри Қурғонтепа бо душворӣ бо ҳисоби 3-2 меҳмононро мағлуб кард. мураббиёни афғон он вақт аз ҳакамии доварони Тоҷикистон шикоят бурданд ва аз натиҷаи он бозӣ қаноатманд нашуданд. соли гузашта дастаи мунтахаби Афғонистон соҳиби ҷоизаи FIFA Fair Play Award дониста шуд. бозии имсола ки таҳти барномарезии Федератсияи ҷаҳонии футбол барпо шуд, бо доварии Александр Алиев аз кишвари Қазоқистон сипарӣ гашт. аллакай дар дақиқаи дуюм ба нимҳимоятгари тими миллии мо Нуриддин Давронов муяссар шуд ки тақрибан аз масофаи 30 метр бо зарбаи сахти худ ҳисобро ифтитоҳ кунад. нисбат ба ҳарифон футболбозони мо шонси бештари зиёд кардани ҳисобро дар ин бовохӯрӣ доштанд, вале зарбаҳои онҳо ба ҳадаф нарасид ва ин бозӣ ниҳоят душвор барои футболбозони тоҷик бо ҳамон натиҷаи 1-0 ба анҷом расид. Аҳтам Ҳамроқулов, ягона легионери дастаи Тоҷикистон, аз 2 имконияти 100%-и голзанӣ истифода карда натавонист. дар поёни вохӯрӣ сармураббии дастаи миллии Афғонистон Юсуф Коргар ва сармураббии дастаи мунтахаби Тоҷикистон Муҳсин Муҳаммадиев қаноатманд буданд ва бо рӯзноманигорон мусоҳибаи худро анҷом доданд. کاملا پلیرهایی که ما چیزی که خواسته که داشتیم و بازی خود کردن، اما دو سه پلیر کلیدی ما امروز مریض هم بود، نتونستن چه خواسته را که ما
ما از پلیرها داشتیم. اشتباهات فردی در تیم زیاد بود، اشتباهات تیمی بسیار کم بود. توپ گل هم که خوردیم از اشتباه فردی دفاعی ما بود. اگر نه توپ گل نبود که میخوردیم. از لحاظ تاکتیکی تیم کاملا بازی‌های خوب کردن. ما امیدوار شدیم برای آینده، برای مسابقات افکا پلیرهای 6 پلیر لیگینر ما که بیاید با این تیم همین تو خط جداهای ما را که پر کنه. در خط حمله پلیرهای اساسی ما وجود نداشت و که بیاید ما انشاءالله مشکل ما در بازی‌های چالش کاپ رفع خواهد شد. дастаи миллии афғонистонро ҳеҷ гоҳ мисли солҳои пешин нодида гирифта нашояд. таҳти роҳбарии мураббиёни хориҷӣ имрӯз футболбозони афғон ниҳоят ба як дастаи пурқувват табдил ёфтанд. тими афғонистон тими навест ки дар ҳайати он чанд легионер бозӣ мекунад ва онҳо дар олмон сукунат ва тамрин менамоянд. аз ҷараёни бозӣ ҳамаи шумо ҳис кардед ки онҳо чӣ гуна тӯбро контрол мекунанд, ба якдигар паси хубу дуруст медиҳанд. ман аз натиҷаи бозӣ розиам, вале аз ҳунарнамоии бозингарон он қадар қаноатманд нестам. мо ба дастаи афғонистон барои ширкат дар ҷоми челленҷ ки ба наздикӣ баргузор мешавад барори бозӣ мехоҳем. дар бораи нақшаҳои оянда ҳаминро гуфтаниам ки ба наздикӣ бо ду дастаи аврупо эстония ва беларус дар сафар бозӣ карданем. ҳаминро ҳам бояд гуфт пеш аз бозиҳои интихобии ҷоми осиё ва ҷаҳон бояд баъзе бозингаронро аз дигар кишварҳо барои пурзур кардани даста шомил кунем. дар ин масъала корҳои мушоҳидавӣ идома доранд. бинандагони гиромӣ, дар ҳамин ҷо барномаи аввалини гол ба анҷом мерасад. гурӯҳи эҷодӣ мо омода аст бо шумо дар тамос бошад ва фикру зикри шуморо аз барнома ба назар гирад.